дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. илм фурӯғи маърифат дар душанбе ин озмуни ҷумҳуриявӣ ҷамъбаст гардид. фестивал намоиши фурӯши картошка ва хӯрокҳо аз он. дархости вазорати корҳои дохилӣ аз ҷавонону наврасони тоҷик: оромиро дар соли нав халалдор накунед. Теймур Раҳимов дар чемпионати Аврупо сазовори медали нуқра гардид. пешгӯи обуҳавошиносон. дар муассисаи давлатии театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат бо тантана ҷамъбаст гардида ғолибон бо ҷоизаҳо сарфароз гардиданд. даври чорими озмун дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон оғоз шуда таи 4 рӯз дар бахшҳои гуногун дар муассисаҳои илмӣ ва донишгоҳҳои бонуфузи кишвар идома ёфт. дар маросими ҷамъбасти озмун муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода ва дигар шахсони масъул иштирок доштанд. маврид ба зикр аст, ки ин озмуни мазкур бо сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар партави 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф соли дуюм аст, ки аз рӯи 7 номина миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳо ва бо иловаи номинаи ихтироккорӣ байни олимону муҳаққиқони синни гуногун баргузор мегардад. тибқи низомномаи озмун ба ҳар номина 2 ҷойи сеюм, 2 ҷойи дуюм ва 1 ҷойи якум пешбинӣ шуда, ба ғолибони ҷойҳои сеюм 15 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 25 000 сомонӣ ва ба ҷойи якум 35 000 сомонӣ тӯҳфаи пулӣ ва ҷому ифтихорномаҳо тақдим карда шуданд. инчунин ба омӯзгорони хонандагони ғолиб ба маблағи 10 000 сомонӣ тӯҳфаҳои пулӣ тақдим гардиданд. тавре чанде пеш хабар дода будем, санаи 26 ноябри соли равон дар муассисаи давлатии бозори меҳргони шаҳри Душанбе фестивал намоиши фурӯши картошка ва тайёр намудани хӯрокҳо аз он бори аввал дар кишвар баргузор гардид. мувофиқи маълумотҳо имсол истеҳсоли картошка дар мамлакат ба 1 150 000 тонна мерасад ва соли равон аз хориҷи мамлакат картошка ворид нашуда тамоми маҳсулот истеҳсоли ватанӣ мебошад. барои сокинони пойтахт ва иштирокдорони фестивал намудҳои гуногуни картошка ва хӯрокҳои аз он омода шуда ба намоиш гузошта шуда бо нархҳои дастрас пешкаш гардид. дар Фарҷон барои номинатсияҳои беҳтарин ва иштироки фаъолона мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоятҳои Суғд, Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳру ноҳияҳо бо диплому сипоснома ва тӯҳфаҳо аз ҷониби Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. аз ҷумла ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода барои саҳми арзандаи кишоварзони шаҳр дар ёйиндани ҳосили фаровони картошка иштироки фаъолона дар фестивал сипосномаи Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. ба иштирокчони фестивал намоиш ҳунарнамоии ансамбли фолклори Марвориди бахши фарҳанги шаҳр писанд омад. мақомоти милисияи шаҳри Душанбе аз шаҳрвандон махсусан ҷавонону наврасон хостааст бо истифода аз маводи тарфгарӣ дар рӯзҳои таҷлили соли нави мелодӣ оромии сокинонро халалдор накунанд. ба иттилои раёсати корҳои дохилии Душанбе аллакай дар пайи чорабиниҳои оперативӣ 2 ҷавони 20 ва 21 сола бо иттиҳоми муомилоти ғайриқонунии маводи тарфгарӣ боздошт гардиданд. таъкид шудааст, ки аз муттаҳамон беш аз 18 000 дона маводи тарфгарӣ мусодира шуда алайҳи онҳо бар асоси моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурӣ парванда оғоз шуда тафтишот ҷараён дорад. мақомоти корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯянд, гарчанде хариду фурӯши маводи тарфгарӣ пиротехники яъне хлопушка манъ бошад ҳам садои гӯшхароши он бо фарорасии соли нав зиёд шунида мешавад. қонунгузории Тоҷикистон барои муомилоти ғайриқонунии маводи тарфгарӣ ҷарима аз 100 то 200 нишондиҳанда барои ҳисобҳоро пешбинӣ кардааст. имрӯзҳо як нишондиҳанда феълан дар Тоҷикистон муодили 64 сомонӣ мебошад. барои муомилот дар ҳаҷми калон ҷарима аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё аз 1 то 2 соли зиндон ҷазо муқаррар шудааст.
варзишгари тоҷик Темур Раҳимов дар чемпионати дзюдои Аврупо миёни бузургсолон дар ҳайати дастаи Red Star-и Сербия ба гирифтани медали нуқра мушарраф гардид. Дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. Дар даври ниҳоӣ дастаи Red Star аз дастаи Файтери Гурҷистон ноком шуд. ёдовар мешавем ки дар шаҳри Гории Гурҷистон чемпионати Аврупо миёни бузургсолон баргузор гардид. рақобатҳо аз рӯи 10 вазн, яъне 5 вазн миёни мардон ва 5 вазн миёни занон байни 161 ҷудокор аз 26 кишвари ҷаҳон доир гардид. имрӯз дар ҷумҳурии ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст, иттилоъ медиҳад агентии обҳавошиносии кишвар. имрӯз ҳаво дар вилояти мухтори кӯҳисони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ карда мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр, дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддати то 13-18 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 3-8 дараҷа гарм, рӯзона 12-17 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 0-5 дараҷа хунук, рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ карда мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои Тобиаи марказ ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ карда мешавад. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 5-7 дараҷа гарм ва рӯзона 18-20 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.